ба диққати модарон ва бонувон, командаи Faberlic либостибӣ номнависиро барои одамоне ки мехоҳанд дар Faberlic кор кунанд сар мекунад. барои ҳамин шумо дер накунед, вақти худро беҳуда нагзаронда ба ҳамин рақамҳои дар зери экран буда занг занед, чунки мо соли гузашта бо бисёре аз шумо ҳамкорӣ кардем ва ҳоло ҳам 20 нафари беҳтаринро номнавис карданӣ ҳастем. барои ҳамин шумо метавонед барвақттар занг занед то охири сол мо шуморо номнавис кунем ва касоне ки бо мо ҳамкорӣ мекунанд рекламашон бепул карда мешавад. дастгирии бениҳоят бисёр дорем. барои ҳамин вақти худ ва шансро аз даст надиҳед. ин имконият барои ҳар кас дар як сол як бор пайдо мешавад. марҳамат, занг занед ва маълумот гиред. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либостибӣ. имрӯз дар бозори Коронин барои шумо дубойкои новинка омадгай чиста турецкий. ана ёш бо фарқият, чун хеле фарқият доранд. ин муҳраи марвори задагиан остиношонда марвори муҳра задагиан. агар видео дабитова ина хеле бо камушка дора. камушка шадидин айди тараф ҳами хеле ина хеле болош хеле гул дора. баъд остинош гул дора. остинош гул дора. баъд почаош нигоҳ кунед. ина почаош остинош баъд остинош хеле чанд та расидкаш ҳастай? айё 7 та расидкаш ҳастай. ина марҳамат нархи ё 250 сомон. тоза туркия неки. тоза туркия. ина марҳамат кадомида маъқул мешава. скриншот мекунам мепартоям. ана дуюм чизе ки мо шуморо нишон метиҳем дубойкои гулдор. гулдор шай. ина гулдорш ё хай хеле скромни кадагӣ на почошон ягон ҷош гул задагӣ нестай неки ана хеле вишивка задагӣ гули садбар вишивка задагӣ. марҳамат бибинед кадомида ки маъқул мешава. марҳамат бибинед гули садбар вишивка задагӣ вишивкаш хатия вишивка яки ранги духтагӣ орияко ҳамхе ранги духтагӣ ория о духтагӣ насам ди ҳама ям чизора бинед мегзари нафа почошонам кушоди наза нархи ё 250 сомонӣ тозаш. инҷа бо дигар маркуш сар мешаванд. ҳамаям ё нархшон 250 сом. дубойкан ё дубойкаҳои девонаш. марҳамат бинед кадомида ки кадомиш маъқул мешава скриншот мекунед мепартед. ана ёшам хадавои анамиён ина ё бо набудан бо омадан қайда ҳар кас ҳар хел вкус дора. кадомида кадоми намудиш маъқул мешава. ма ҳамаша якта дубойкаш 250 туникаи бепочаш 200 сомон. материалошон ба қуввати назан чизе ки шумо дидистен ҳама ё гарантия дорам. гарантияш қатия анаҷида болода туникошон бепоча ё дарозан то размери 54 пуша метавонем ки занг бизанем. туникош 200 сомон. дубойко 250 сомонӣ. марҳамат бинед ана ёш ангурка хатия ина ёш ангуркагиан ям турецки ангуркагиан. ина устинош то размери 54 пуша ё мешаванд. размерашон стандартай. почошонам хеле чӣ дора. ин чизе ки дидистем бисёраш почош хати сари остинош гул доранд. хеле гул доранд. бисёраш надорад. масалан ина бигирем агари ангурко доранд. ина почошонам хеле ангурка доранд. ана ёш бо негина доранд. негина доранд. негиношон ина ай боло то поёна то инамҷада то рости миёна негина доранд. баъд ё зуриш дар чие ки инҷа доранд. негина остиношон дорам негина ҳастанд. аям 10 расидкам кадомиш ки шумо дидестен ам ё 10 расидкаш ҳаст. 10 та 15 та расидка дорам. ина якта дига иҷа нишон метиҳем.
نه تونیکا بدستن یا 200 سومن یا انگورکای عجیبه. میبینید چقدر شونازه. نرخ یا 200 سومن. обшики двойка 250 сомон, тунико 200 сомон. Вариам нарх написен. И почаш дам дорам. Ина ёки почадан, ё почаш дам. Ҳам нагина доран, ҳам хел падоби ҳами гул придумат караги задагиан. Як бор дига ман нишон метавам. Маъқулатона шумо скриншот кардан бепартоед. Беҳад ба дараҷаи улиш нағзошан. ҳайнаи болода бои хел дига маркӯшан ки ёра видеои пешинада мо шуморо гуфта будем. основной ина чизои новинкае ки мо шуморо нишон додистем. ҳанам ёш беҳад бо фасонтар ҳастанд. боқи сарбаланд обуд бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.